Як колам саломи гарму ҷӯшон ва дуруди пайғоми бепоён бароятон ҳаводорони Барселонаи бузург. Инак гармиҳои тоқатфарсои моҳи июл ҳам пушти сар шудан ва умедворам мо шуморо рӯзҳои хубу хуш дар пешанд. Гармиҳои июл ку рафтан, аммо хабарҳои гарми мо аз бозори гарми трансферӣ нарафтан ва имрӯзам чанд хабари хушу нохушро бароятон инҷо барчидем ки агар омода бошед онро пешкаш кунем. Хушу нохушашонро худатон муайян кунед. Акнун меравем. Дӯстон, айни ҳол бозингароне ки дар мунтахабҳои худ дар чемпионатҳо иштирок кардан як муддат ба истироҳати тобистона рафтанд. А бозингароне ки ба тими миллӣ даъват нашудан аллакай дар клубҳо тамринҳои худро оғоз намуданд ва барои худро нишон додан онҳо қариб ҳар рӯз дар бозиҳои дӯстона зидди дигар дастҳо бозӣ мекунанд. Имрӯз қариб 10 бозии дӯстона мегузарад ва барои шавқвар гузарондани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. онҷо ҳамеша коэффициентҳои баланд шуморо интизор аст ва ба онҳое ки регистратсия надоранд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷи то 1140 сомонӣ бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ба назар чунин мерасад ки барса дигар муҳофизатгари қаноти чап намекобад. гап сари ин ки муҳофизатгари 17 сола Алехандро Балде ки то ин дам дар барса Б бозӣ мекард бо дастаи асосӣ тамрин дорад, яъне дар сурати лозима барои Алба ҷойгузин пайдо шудааст. То расидани ин хабар ки дигар барса муҳофизатгари қаноти чап намекобад, даҳо хабари дигар аз рафтану мондани Алба ва омадани Гаяву боз чандин нафари дигарро расонаҳо паҳн карданд. Ростӣ намедонам ки тасмими барса оид ба харидорӣ накардани муҳофизатгар то куҷо хоҳад расид, аммо дар ҳамин ҳоли бепулӣ аз захираҳои худ истифода кардан кори оқилона аст. Ва боз хубияш ин аст ки ҳам Алба дар барса мемонаду ҳам Балде бачаи худи аст ки дар ин кор ягон тин сарф намешавад, вагарна то чанд рӯз пеш расонаҳо Албаро ҳам ба кин куҷо фиристода буданд. ана акнун ҳамон хабари нохуш. Ансумани Фати то 2-3 ҳафтаи дигар ҳамроҳ бо даста тамрини якҷоя карда наметавонад. Зону ва бозам ҳамон дарди зону. Чанд рӯз пеш хабар расида буд ки тайбони даста ба Фати иҷозаи тамрин доданд, аммо боз ана ин хабари нохуш. То чанд рӯзи дигар аниқтараш 3 ҳафтаи дигар Фати дар Мадрид таҳти назорати табибон дар алоҳидагӣ машқ мекунад. Бо эҳтимоли зиёд ӯ мавсимро дар ҳаят оғоз мекунад, аммо бар тибқи тахминҳо ӯ бояд ин маврид бо даста пурра машқ мекард. ана инро ноомади кор мегӯянд. кори ҳамин бачаи бечора ҳеҷ омад накард ки накард. Ахиран баъд аз сайру гашти тӯлонӣ берун аз Каталония дастпарвари мактаби Барселона Каис Руис Атил ба Барселона баргашт. ҳуҷумкунанда аз ПСЖ ба Барселона ҳамчун агенти озод омад ва инҷо барои Барса ду бартарӣ ба чашм мехӯрад. аввал ин ки ӯ бо пул ба даст омад, дигар ин ки дар муқобили талошҳои шайхҳои араб ки мехоҳанд ба ҳар роҳ восита Мессиро ба даст оранд, Барселона аз ПСЖ ба қавле бозингар дуздид. ё ин ки Барселона қасди рафтан ё рабудани Вейналдумро аз ПСЖ гирифт. ҳарчанд Руис бозингари чандон чашмрас ва супер нест, аммо гуфти он гапҳо гап сари принсип меравад. аз сӯи дигар ӯ дастпарвари академияи Барса буда ҳанӯз дар синни 6 солагӣ инҷо машқи футбол мекард. соли 2015 бо бархи аз камбудиҳои трансфери Барселона ӯ ба академияи ПСЖ гузашт ва акнун бо пайдо гаштани имконот дигарбора ба Барса пайваст. гуфти бобои ғулом бачаи зоғай. шартноmaи вастаи ӯ бо Барса барои 3 соли оянда бо ҷойдошти банди идомаи он боз барои 2 соли дигар баста шудааст. ана боз як дарди сари дигар барои ЧАНГ Гризман. чун аз Гризман ёдовар шудем, бояд бигӯем ки Барселона ба ҳеҷ ваҷ ӯро ба Атлетико доданӣ нест. гуфти мақоли тоҷикӣ кур асояшро як бор гум мекунад. фикр дорам шумо маро фаҳмидед. бале гап сари рафтани Луис Суарес меравад ки баъди рафтанаш гӯё ҷавонии нав касб кард ки Атлетикоро ба чемпионӣ овард. Лапорта ба ҳамаи чиз розӣ аст ғайр аз Атлетико. чанде пеш хабаре паҳн шуд ки гӯё Атлетико ва Барселона барои баргашти Гризман ба Мадрид ба мувофиқа расида бошанд, аммо имрӯз роҳбарияти Барса ин хабарро ба тамом рад мекунад. албатта дар ҳоли мавҷудияти чанд ҳуҷумкунанда рафтани Гризман барои Барселона ки хеле маоши калон мегирад хуб аст, аммо Барселона намехоҳад ки сафи як рақиби худро дар Ла Лига боз пурқувват кунад. Барселона хостори фурӯхтани Гризман ба дастаҳои Премер Лигаи Англия ва Серия А мебошад ки танҳо дар Лигаи Чемпионҳо имкони рӯбарӯшавӣ бо ин дастаҳо ҳаст. Сити хостори харидории Гриз аст, аммо то куҷо Шайх Мансур барои Пеп Гвардиола ӯро харидорӣ мекунад? суолест ки ҷавобашро танҳо ҳамин шайхи араб медонад. сафи ҳуҷумкунандагон бошанд дар Барса мисли занбурӯҳҳои баҳорӣ ҳар рӯз зиёд мешаванд, вале куманро мебояд аз бари касе гузарад. ана инро дарди сар мегӯянд ки ба цитрамону паристамол намегузарад. вазъияти ба амаломадаи иқтисодӣ дар Барселона вазъияти пеш аз революсияро мемонад ки имрӯз ё паго
мо шӯриш сар мезанад. Не, шумо нодуруст нафаҳмидед. Дар Барселона метавонад шӯриши бозингарон сар занад ки аз оқибаташ худо нигаҳ дорад. Гап сар ин ки чанде аз бозингарони Барса аз он норозиянд ки чаро аз онҳо пас кардани маошашонро мепурсанду боз дар ин қибол чанди бозингарони дигарро харидорӣ карданд. Онҳо дар даврони пандемия аз чанд фоизи маоши худ гузаштанд ва дигар бора онро пас карданӣ нестанд. бале, Лапорта дар ҳолати хеле нобоб мондааст, зеро онҳое ки нияти шӯришбардорӣ доранд ба қавли бачаи ҷайран нестанд ва роҳбариятро лозим аст ки хеле пешниҳоди муфид кунад то онҳо аз чаҳли худ баргарданд. Пешниҳоди Барса бошад чунин аст: ба бозингарон пешниҳод мекунанд ки аз баъри як қисмати маоши худ гузаранд, аммо шартномаҳояшонро боз барои 1-2 соли дигар вобаста ба вазъият тамдид мекунанд. Намедонам то куҷо бозингарон ба ин розӣ мешаванд ё ин ки на, аммо Барса дигар роҳ надорад. ҳоли Лапорта гуфти бобои ғулом ҳоли хардуза мемонад. Аз сӯи дигар маоши калони Месси ки барои он Лапорта омодааст нисфи дастаро фурӯшад, чанде аз бозингаронро нигарон кардааст. Албатта Месси ба ин меарзад, аммо фикр кунед ки фирпоро барои он фурӯхтанд ки маоши Мессиро дода тавонанд. Ҳарчанд Ла Лига 2 рӯз пеш барои Месси иҷозаи бозӣ дод, вале гап сари дигар чиз меравад. Ин вазъият метавонад ба авҷи даста таъсири манфӣ расонад. Гап сари ин ки як қатор аз футболбозон метавонанд худро таҳқиршуда ҳисобанд. Хулас, як ҷанги калони дигар Барсаро дар пеш аст ки сари роҳашро нагиранд ба ҷанги сеюмии ҷаҳон табдил меёбад. Барои имрӯз тамом. Ана ҳамин хел хабарҳои хушу нохуши имрӯзро пешкаши шумо кардем. Чӣ кунем ки ҳар рӯз баҳор нест ки лола чинем. Зиндагӣ аз хушу нохуш иборат аст, вале ман барои шумо танҳо хушии онро хоҳонам. Шумо ҳам нависед ки чиро аз ин гирӯдор интизоред. Мондани лайкро фаромӯш накунед ва мо аз шумо як олам миннатдор мешавем. Бо шумо буд мисли ҳарвақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.